салом алейкум ҳамдирони азиз, ҳама ба ҳамаи муҳоҷирони тоҷик, касоне ки ба Россия ҳастанд, салом, саломат бошед, короятон нағз, ҳамааш нағз. Худо ба шукр кор карда гаштем, ҳамамо дар ҳамин шаҳри Россия ҳастем. Вале ман мехостам ба шумо як чизро нишон диҳам, ки ин чизи роҳи пулкор кардан то хай барои тоҷико, ки ҳамин фақат ҳамин худомо тоҷико бояд мо баланд бошем аз дигарон. Бояд ман дар шумо бояд кӯмак кунам, ки шумо бояд пул кор кунед. Бо ҳамин роҳ ман чӣ хеле ки гуфтам, ба YouTube ба роҳи телефон, агар шумо вақтон набошад дар компютер, бо роҳи телефон метавонед пул кор кунед дар YouTube. Сар мекунем аз мана Play Market медароед. Так, Play Market медароед. Дар омадем. Инҷо менависед Творческая студия YouTube буромад. Ана ҳаминро зер мекунед. Пахш ки кардед, ана установид меорад. Баъд ки установид кардед, мана инҷа нишон додагӣ ба ҳамин медароед, установид мекунед ҳамин чизро. Бо воситаи ҳамин творческая студия YouTube шумо метавонед пул кор кунед. Метавонед ҳамун видеоотонро дар худи телефон загрузид кунед, опубликоват кунед. чӣ коре ки дар ҳамун компютер мекунед, дар ҳамин ҷоям мекунед. Ин чизро скачат мекунед. Бо ҳамин чиз баъд ки вақт ки шумо 1000 подписчик дор шудеду 4000 соат ки шуд, баъд ҳамин чизро қӯшиш мекунед дар AdSense, Google AdSense. баъд ки қӯшиш кардед, баъд ин вай мешавад, мебурояд, баъд пул кор мекунед иншоалло. мана ҳамин чизро албатта скачат карда монед. Бораи ҳамин чиз шумо метавонед пул кор кунед дар YouTube канал мекушоед ва ҳамин чиз доим лозим аст. хайр, бинандагони азиз, то видеои нав бо мебурорам, бо роҳҳои нав чӣ хел пул кор кардан ҳаст, дар комментарияда нависед. ман ҳамаи саволҳоятон ҷавоб метиҳам. То боздид.